чанд лаҳза пештар дидори дастаҳои қирғизистон ва афғонистон бо натиҷаи 0-0 бидуни гол ба анҷом расид ва то як андоза дар ҷадвали мусобиқасон бо либосҳои сафед бозӣ мекунанд ва ҳайти ин даста ҳам хеле пурқувват аст. Мебароем таъхирот надорад, вале ба ҳар сурат ҳастанд бозигароне ки имрӯз иваз шуданд ва қирғизистон ва Аҳмад Бегназаров аз Туркманистон кӯмак мекунанд. Расул Мамедов аз Туркманистон довари чаҳорум аст ва дар назди вар бошад. Лоботу бозигарони дастаи Узбекистон вазъияти бисёр хафнок ва зарба зада мешавад бозигарони мо ва паси Мамад Назриев имконияти бисёр хуб ва беҳтарин фурсат буд. Талош мекунанд бозигарони Узбекистон ки ҳамлаҳои худро анҷом диҳанд. Ҳоло муҳофизатгари марказии Узбекистон инҷо ҳаракат мекунад, ба ӯ касе монеа пеш оварданарони мо. ҳоло партобро интизор будем, аммо Зариф Зарифзода зарба гузаришо аз муҳофизатгари дастаи Узбекистон. Имконият барои бозигарони мо пас анҷом мешавад, вале ба тарзи дигар бозигарони мо мехоҳанд зарбаро анҷом диҳанд. Аҳмадҷон Шоев идомаи ҳамлаи бозигарони Узбекистон ва бояд ин вазъиятро бартараф кунанд, аммо бозигарони мо муваффақ намешаванд. Ба ҳар сурат барои бозигарони мо партоби Зариф Зарифзода ва ҷарима гол ва боз ҳам муҳофизатгари Узбекистон. ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем, хеле ҳаракатҳои хуб, зарба. Бозигари дастаи Узбекистон ҳам тавонист ба тӯб расад, вазъияти бисёр хафнок ва бозигари даст партоби хеле баланди ва дарвозабон инҷо ин вазъиятро бартараф кард. Дарвоза бозигарони Ӯзбекистон боз ҳам тӯбро мегиранд, вазъияти бисёр хафнок. Дарвозабони мо бояд ба пеш барояд ва муваффақ ҳам мешавад. Аҳадҷон Раҳматов махсусан дар маркази майдон ҳоло вазъияти хафнок. Дар маркази хати муҳофиза дар ҳайти дастаи мо ду нафар бозӣ мекунанд. Рақами 18 Меҳроҷиддин чанд критерия ҳисобу китоб карда мешавад. Тӯб аслан ба бадани бозигари мо ҳам расидааст. хуб, аслан тӯб ба даст расиду баъдан ба бадан рафт. ҳоло ҳамин таваҷҷӯҳ мекунем. Пеналти таъин мекунад ба дарвозаи дастаи мо Қувончбек Абраев ва ҳисоб 1-0 бозигарони Ӯзбекистон пешсаф мешаванд. Вуҷуд дорад барои дастаи ҷавонони мо. ин ҳамон лаҳзае ки тӯб ба дасти Назрулло Ашурализода расид. капитани дастаи Ӯзбекистон партоби ӯ ва мавқеияташро аз даст дод Камолов. идомаи ҳамлаи дастаи Ӯзбекистон, партоб ба ҷаримагоҳи мо. Камолов инҷо пас дод ба дарвозабон. ва инҷо боз пеналти, боз ҳам пеналти ба дарвозаи дастаи мо. гузашт футболбози рақами 17 дастаи Ӯзбекистон ва тӯб ба дасти таъин карда мешавад ва зарбаи капитани дастаи Ӯзбекистон Азбек Толқунбеков. ҳисоб 2-0 аз рӯи ҳисоб нобаст аз он ки вазъияти хафнок боз ҳам барои муҳофизатгарони мо. ҳамлаи навбати бозигарони Ӯзбекистон, зарба ва гол. 3-0 ва инак боз як мавқеияти дигар доданд. дубл мекунад Қувончбек Абраев, бозингаре ки аз курси мавқеият дошт. бозингари даст ва садои шуда ки довари қирғизистонӣ ҳисоб 3-0 ба фоидаи дастаи Ӯзбекистон ҷамъбаст мешавад ва инак аввалин бохт барои дастаи ҷавонони Тоҷикистон дар мусобиқаи ҷоми каф аст. гузориши мустақимо ба анҷом мерасад. бинандаи азиз, баъд аз 2 рӯз бозии дигари тими ҷавононро мунтазир ҳастем. хайр.